лутфа. Салом алейкум. تشکر. چی خدمت کنم؟ شما الکی خدمت کرده. من میخواستم منتداری بیان کنم. ما برای قرض گرفتن نقشه تجارتی رو آماده کردیم. بسیار خوب. این رو با کی سپارم؟ از پس من بیایید. مرحمت دارید. تشکر. салом, хайрат, ман шуморо ёфтам. وعلیکم السلام. شما نماینده تجارتی؟ Не, ман хабарнигор аз нашрияи интернетӣ бонувони муваффақ. шумо шавҳари мамлакат? муҳаррирони мо бо ҳамсари шумо тамос гирифтанӣ шуданд, вале ӯ ҳамеша банд аст. аз мусоҳиба кардан шарм медорад. пас мо ба хулоса омадем ки беогоҳӣ омада гузориш омода кунем. متاسفانه او حالا نیست. гап дар он аст ки шумо бояд қаҳрамони гузориши мо бошед. ҳаёти шумо бо ҳамсаратон намунаест ки чӣ тавр мард метавонад бо занаш муносибат кунад. дастгирии шумо буд ки ҳамсаратон тавонист худашро пайдо кунад ва муваффақ шавад. агар шумо чунин имкониятро ба ӯ намедодед, ҳамсаратон як зани хонашин мемонд. ҳоло маҳсулоти ӯ дар тамоми кишвар машҳур аст. лутфан гӯед ки шумо чӣ хел ҳамсаратонро дастгирӣ кардед ва ӯ тавонист муваффақ бошад. ولی افسوس همش برعکس است. салом уча. салом азиз, чӣ навигарӣ? ба фикрам ба онҳо маъқул шуд. ҳатто пешниҳодҳои худашонро ҳам карданд. бубе чӣ хел хуб аст вақте бо бонки ҳақиқӣ сару кор мегирӣ, нам бо қалоб. уча, фарух занг мезан. майлаш бачам, хай. дар тамос мешавад. фаруҳҷон салом. салом акаҷон, корҳо чӣ хел? шукр хуб ҳастам. хай табрик. ҳа, чӣ шуд? метавонӣ аз паи бунёди боғат шавӣ. нахо, мо бо онҳо нақшаи тиҷоратиамонро пешниҳод кардем. бовариам намеояд. ҷавобашро кай мегирӣ? намедонам. онҳо ваъда карданд ки комиссияро ба зудӣ равон мекунанд, то ки заминро бубинанд. фахр мекунам акаҷон. آریا فیلمز تقدیم میکند فیلمی پول. اگر من قبلا قاعده های استفاده و اداره کنی پول را میدانستم، یگان وقت در حیاتم با این حالت روبرو نمیشدم.
салом алейкум. алейкум ассалом. Дар бонк ҳеҷ кас намон? вақти кори банк аллакай тамом шуд. барои чӣ мепурсем? ман бояд як шиносамро медидам. пагоҳ биёем, пагоҳ банк кор мекунем. саломат бош. шумо хулоса мо аз рӯи нақша рафта истодаем. мо аз бонк ҷавобро интизор мешавем. онҳо бояд боварӣ ҳосил кунанд ки замин ва мағоза ҳақиқӣ аст. офарин ба шумо азизонам. офарин ба шумо ча аллакай дар бораи шумо дар телевизион гап мезананд. ӯ рост мегӯяд. бале. имрӯз ҳатто бо ман мусоҳиба карданд. кариб аз бахили қариб кафид. сӯхт. чӣ гап шуд? чӣ шуд? дукон сӯхт. дукон сӯхт? чӣ? дукон сӯхт. очат кадӣ. خونه خودم را دادا جون кариб ба худо баша. биёра. кариб. девона зидам. будам. бедукор буде. салом алейкум. салом нилуфар. салом. биёед барои ман. салом алейкум. шумо ҳам дар ҳамин ҷое? салом нилуфар. ҳа ман ҳам дар ҳамин ҷо. интизор набудам ки шуморо дар ин ҷо бинам. ман ҳам писарам хоҳиш кард ки ман иштирок кунам. яъне шумо модараш? бале. шумо чӣ якдигарро мешинасед? биёед арзёбиро оғоз кунем. мо имрӯз якчанд абек дорем. хулоса шумо барои гирифтани қарз тамом имкониятҳоро доред. танҳо ҳуҷҷатҳоро ба расмият даровардан дар кор халос. ташаккури зиёд. саломат бошед. хайр меравед. офарин писарам. интихоби хуб. дар ёд дорӣ дар бораи духтараке гап зада будам ки туро хонадор кунад. ана ҳамон духтар аст. салом. ки мепурсад?
خب آچم با شما از تلویزیون زنگ میزنند. از تلویزیون؟ الو بله گوش میکنم شما رو. салом. Ассалом. Юдро ягад ошкар аст. Ташаккур ягон вақти дигар. Акай Зафар. ман ба ин ҷо омадам то аз шумо бахшиш пурсам. биомон. ман туро кайҳо бахшидам. лекин бо шарофати ту тоҷир шудам. боз мехостам бо шумо хайру хуш кунам. чӣ хел хайру хуш? мо маслиҳат кардем аз ин ҷо мекӯчем. дуконат чӣ мешавад? дукони ман сӯхт ко. به این هم از دکان من دیده به دکان شما توجه مردم زیادتر است. شما اثبات کردید که در تجارت از من دیده بهترید. بس کن. این خدمت عائله من است. کریم بیا برای تعمیر دکانت کمک کنم. تشکر. لازم نیست. اکای زفر در کارهایتون برار خواهیم. از من خفه نشوید. تو در اینجا چیکار میکنی؟ زبرو خبرگیری اومدم. در رو نمیکشم. در خونه هیچ کس نیست. تلفن‌هایشون هم دستنورس است. دادا فروخ ما از رفتن آنها زیق است. او زبرو رو به زنی میخواست گیرد. برای همین دیر تلفن میکنه. کاری خوب نشد. چه همخه کفایه است؟ با فکرم کفایه. از سحر تا بی دادم خیره بود. برای اکای کریم زیق است. ای نگو خودم هم زیق شدم. خیر چی کار کنیم؟ من به زیبو زنگ میزنم. می نویسم. تلفنش خاموش است. نخود که آنها کوچیدنده؟ من زیبو. زیبو؟ میگوید قشلاق با خونه بیبیشون رفتن. راست؟ اونجا علاقه خوب نیست. برای چی خواستنی دارید؟ دادا معلوم شد که زیبو با پدر و مادرش حالا نکوچیدن. آنها قشلاق با خونه بیبیشون خیر خوشکنی رفتن. او کجا سرسیب است؟
шумо бо чӣ кор машғулед? фикр дорем ки сехро дар куҷо кушоем вақте ки ба мо қарз метиҳанд. ин кор ҳал мешавад. ана соз шуд. ба барнома телевизион ки рафтӣ аз телевизор ба ман салом расон. ин барномаи поли чудес нест ку? агар ман ба ҷои ту мебудам албатта салом мерасондам. барои чи аз саҳар хушҳолӣ? чӣ мумкин нест? албатта мумкин аст. туро хушҳол дидан форам аст. гӯш кун занак. ба сарам як идея омад. аз ростӣ? ман аз идеяҳои ту метарсам. азизу ширинро фаромӯш накун. хабар гир. хавотир нашав. онҳо аз мо беҳтар сарфаҳм меёванд. марҳамат шинед. шумо хавотир нашавед. агар дар ягон ҷо мабодо ки хатобӣ шуд, боз аз сари нав сабт мекунем. ташаккур. омодаем? салом алейкум. Ассалом. падарат дар хона? ҳа. фарёд кун. бия дароя? нера омад. салом алейкум. алейкум. марҳамат. хуб ҳастӣ? шукр хубам. мана чизи чора ҷамъ карда истодаем. мекӯчем. ман ба ту як пешниҳод дорам. чӣ пешниҳод? хонаи туро хариданиям. аз ростӣ? майлаш. хонаи ту ба кидар кун. ман шӯхӣ кардам. ба ту боз як пешниҳод дигар дорам. боз пешниҳод? шарики тиҷоратиам шав. яъне вале ба як шарт. чӣ шарт? духтаратро келӣ мекунам. бачаҷон, ту аллакай хабар дорӣ? фаррухҷон, ҳозир аз телевизион модарата нишон медиҳам. баъд телефон мекунам. аз чӣ хабардор аст? ман ба карим пешниҳод кардам ки шарики тиҷоратиам шавад. барои ту сех ҷое гуфтем ку? ана ба ҳамин хотир дуконашро ба сех табдил бидем ва ҳоҷат ба рафтани ӯ намемонад. чӣ хел идея хуб дада? беҳтарин. аз ҳама муҳимаш барои зебо хостгорӣ меравем. сар шуд. салом алейкум. лутфан бигӯед ки идеяи ҷиддӣ барои омода кардани чунин маҳсулотҳо дар шумо кай пайдо шуд? ташаккур барои савол. ростӣ ман аз хурдӣ дар дилам орзу доштам ки мисли бибиам як
дада зур ку ту ҳоло сабр кун ман ресепти худамам мебаронам ба модарат бар акнун дар банкаҳо маҳсулоти зафар менависем рост то кай модаратро реклама мекунем манам мехоҳам дар барноми телевизионӣ иштирок кунам муҳтарам шарикони тиҷоратӣ хӯроки субҳона тайёр шуд ман фаҳмидам ки арзиши бисёр чизҳо аз пул ба маротиб боло аст аммо пул ҷузъи ҷудонопазири ҳаёти мост ва муносибати дуруст бо пул ба мо имкон медиҳад ки мо мустақил бошем ва орзуҳоямонро амалӣ созем алло салом аҳволат хуб аст гӯш кун занак барои тиҷорати нав як идеи зур ба сарам омад карим о лабай баровардан гир аҳа Yo.